ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷи қарор доред ва ниҳоят фурсати видеое ки шумо дер вақт интизораш будед фаро расид. баҳри пешравии шабакаи нокаутиҷи лайка шатақати занед то ки нокаут шавад. мо боша видеоролика сар мекунем. мерем. Брат! аллакай ҳамин шаб турнири беҳтарин мову шуморо интизор аст ки турниру ҷанговари тоҷик Лоиқ Раҷабов бо Эстебан Рибович кушода эълон мекунанд. дар ин кард ҳамагӣ 14 муҳориба пешкаши ҳаводорони ММА мегардад ки дар карди асосии ҷанговари бузурги ҳамаи давру замон Ҷон Ҷонс бо Сирил Ган мубориза мебаранд. дӯстон, оё шумо медонистед ки дар UFC 285 6 ҷанговари бебохт баромад мекунанд? аз расми дар экран буда метавон мушоҳида кард. ҳамчунин дар ин рӯйхат рақиби лоиқ низ ҳаст, чунки рекорди ӯ 11-0 мебошад. ба фикри шумо ҳамаи ин 6 ҷанговар рақами сифрро дар рекордашон ҳифз карда метавонанд ё ин ки не? лутфан ҷавоби худатонро дар зери видео нависед. дӯстон, шумо тақрибан 88% видеоҳои моро бе обуна шудан тамошо мекунед. ин миқдор зиёд аст. бинобар аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки худи ҳозир ба шабакаи мо обуна шавед. мо бошад маълумоти оиди тамошо карданро пешкаш мекунем. худи турнири UFC 285 ҳамин шаб соати 1:30 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 3:30 оғоз мешавад. карди асосӣ бошад соати 6 саҳар бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 8 саҳар рост меояд. умедворам ки айни ҳол ҳеҷ касе аз варианти пулакӣ истифода намебарад. аз ҳамин хотир гапро зиёд намекунему дарҳол сари масъала гап мезанем. мисли ҳамешагӣ силкаҳои бепули турнир дар шабакаи расмии Telegram ва Instagram-и нокаутиҷи пешкаш мегардад. силкаи Telegram ва Instagram дар куҷост? силкаи Telegram ва Instagram дар комментария закрепишуда қарор дорад. ҳамчунин дӯстон, агар шумо муҳорибаро ба таври мустақим тамошо кардан нахоҳед, пас дар ҳама ҳолат вориди Telegram канали нокаутиҷи шуда бе пул ба ҳузур тамошо кардан метавонед. агар навор ба шумо писанд омада бошад, пас лайк гузоред ва комментария нависед. фурсати нокаутиҷи фаро расид. то видеоролики навбатӣ, хайр.